салому алейкум бинандагони азиз. ман муллозуҳур тоҳирӣ, бисёрҳо доктор тоҳирӣ мегӯянд, тоҷик аз Тоҷикистон, қаҳрамони халқи Догистон, раиси иттифоқи байналмилалии нависандагон ва табибон, муаллифи 70 китоб ва 20 дорӯи дармон. ман мехоҳам баъзе хотираҳои худро оид ба бузургони ҷумҳурӣ, ки бо онҳо ман шитохез доштам, ба шумо бифаҳмонам. 31 майи соли 1981 маркази кардиологии ҷумҳурии Тоҷикистон кори худро шурӯъ намуд, чунки ман аввалин шаб навбатдор будам ва мо 16 нафар беморро аз корпуси шашум сеюм қабат, яъне ки онҷо шӯъбаи иҳё реаниматсия буд, ба маркази кардиологӣ овардем ва он шаб ман навбатдор будам. барои ҳамин тариха бояд мардум донад ва бо сарварии марҳум Амонулло Яҳёевич Орипов ин марказ кушода шуд ва бевосита маркази кардиологӣ имрӯз кадрҳои зиёд инҷо кор кардан, рафтанд, дигар шуд. ва соли 82 охири соли 82 мо дар дараи Харангон шӯъбаи давомдиҳӣ табобат, яъне шӯъбаи реабилитатсия ташкил кардем ва бевосита дар ин ҷо ман ҳамчун роҳбар будам. Барои 60 нафар беморро истироҳат мекардам ва дар ин ҷо ман бо собиқ котиби комитети марказии ҷумҳурии Тоҷикистон Улҷибоев Турсун Улҷибоев ду маротиба 20 рӯзӣ дар ин ҷо он кас дам гирифта буданд, табобат кардем ва як хотираи хуб ҳаст, ки аввалин маротиба мо дар он ҷо боғ бунёд кардем, зиёда аз 500 дарахтҳои мевагӣ овардем ва беморам он ҷо кӯмак карданд ва ман хостам, гуфтам Турсун Улҷибоев, якум дарахта шумо шилонед, ҳама омада ҳамин дарахтҳои мешилонам. албатта давоми як 3-4 соат мо ин дарахтҳои бо дастгирии беморҳо, ки дар онҷо истироҳат мекарданд, шилондем. Як боғи хеле хуб бунёд шуд дар Харангон ва Турсун Улҷибоев одами оддӣ, хоксор, энергетики хуб доштанд. қариб рӯз дар миён бегоҳи рӯз манам мегуфтанд, ки даъват кун вай шоира, нависанда, ҳофиза, як базми шеъру суруд мекардем. аз он ҷумла боре дар хотирам ҳаст, ки дар он ҷо марҳум драматург Абдусалом Атабоев истироҳат мекарданд, профессор ҳозир Сайфиддин Акрамов ҳофиз буданд, Султон Қаҳрамонов аз комитети бехатарӣ. хай дар ҳамон кабинети ман суҳбат кардем, суҳбати хеле зур шуд, рақсу суруд ва Улҷибоев хеста рақс мекарданд. барои ҳамин ман дар барномаи табобати худ яке аз усулҳои табобати бо хандаю рақсам дохил кардагӣ. инҳо ҳама чиза табобат мекунад, умри инсонро дароз мекунад. фақат якта дорухти умри дароз кардан мумкин нест. ана барои ҳамин ман албатта